ассалому алайкум дӯстони азиз, хонаи фурӯши имрӯзамон дар маҳаллаи Чортут ҷойгир мебошад. Аз ин тараф политехникум, аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи Шарора. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз роҳи калон то хонаи ҳамагӣ 1.5 километр. Бисёри баъд гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ дар умум иборат аз 2.5 сотеғ замин ва 6 дар хона мебошад. ҳамаи ҳуҷҷатҳояш 100% аст. падъабой таъмир карда шудааст, бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. фишори обро нишон медиҳем. фишори об баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. ноҳияи синои шаҳри Душанбе, маҳаллаи Чортут. дар наздикии ҳавлӣ бошад ҳам мактаб аст, ҳам масҷид, ҳам якчанд мағозаҳо. аз роҳи калон аз дарвозаи Чортут то ҳавлӣ ҳамагӣ 1.5 километр. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем дӯстони азиз. хона фавран срочно фурӯхта мешавад. барои ҳамин бо диққат тамошо кунед. ин даромадгоҳи ҳавлӣ мебошад дӯстони азиз. дарвозааш замини ҳавлӣ, аз бари ҳавлӣ тақрибан 3 метр ҷои холӣ ҳаст. ин бошад ҳамом, ҳоҷатхона, амборхона, якум ҳуҷраи истиқоматӣ ва аз ин дар медорем боз 5 ҳуҷраи дигар аст ва дар поён дар так хона мебошад, ошхона кардагиам. аз ҳоҷатхона ба ҳамон шурӯъ мекунем. ҳамом, ин бошад ҳоҷатхона. дар инҷо амборхона, кладовка дӯстони азиз. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. даромадгоҳи бино дар инҷо 2 ҳуҷра асту зинапоя барои баромадан ба дуюм мошина ва фаромадан ба такхона. дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. сеюм ҳуҷра. дар дуюм мошина дӯстони азиз боз 2 ҳуҷраи дигар аст. инам ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад ва ин ҳамон. чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. панҷум ҳуҷра. ва ин бошад охирон, яъне шашум ҳуҷраи истиқоматӣ. дӯстони азиз, умедворум маҳмедодем ки ҳамаи монтажи барқ дар хона кардагӣ аст. хона ба пуррагӣ падъабой тайёр мебошад ва биноя бо ғишти пухта бардоштагиам. ин чизро хотиррасон мекунем. як ғишт чиндагиам дӯстони азиз, бениҳоят босифат. ва ин бошад ҳамон аз дӯстони азиз. ҳавлиро харидорӣ карда, албатта ки ман ҳамин тарафро маҳкам мекунем дӯстони гиромӣ. бениҳоят як хонаи хуб мешавад. мефуроем ба такхона. дар такхона дӯстони азиз ошхона кардагиам, яъне аз рӯи нақша бояд ошхона шавад такхона. марҳамат дӯстони азиз, ман ҳамин такхона мебошад. аз рӯи нақша бояд ошхона шавад. нархи ҳавлӣ бошад 800 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳар ду рақам ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷаӣ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеш дида маслиҳат кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад дӯстони азиз. бениҳоят варианти хуб аст. боз хотиррасон мекунем дӯстони азиз, соҳиби хона мошинам қабул мекунанд. нархи бозор то 200-250 000 сомония қабул мекунанд, боқимондааш пур шавад. марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.